дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб аст ва мисли барномаҳои дигар шумо ҳатман онро тамошо мекунед. ва ман қаблан изҳори сипос мекунам барои муаллифони саволҳо, барои тимҳои нав ки ба мавсими нав ини ворид мешаванд ва дар барномаҳои гузашта шумо аллакай чанд теми навро тамошо кардем, бозии онҳоро, ва умедворам ки дар идома онҳо ҳатман аъзои клуби зеҳнии интеллект шоу хоҳанд буд ва мо якҷоя метавонем ки дар таблиғи илму донишу ини ки маърифат самгузорӣ кунем. ва имрӯз дар меҳмонии мо тими онлайн қарор доранд, ғолибони мавсими пештара. умедворам ки ҷолиб хоҳад буд бозии навбатишон ва ман ҳоло шуморо бо аъзоёни тими онлайн шинос мекунам. дар ҳайати ин тим ширкат доранд Сабрина Муродова, Фаридун Сафарзода, Дилшод Ниёзов, Саид Акбар Каримзода, Фурқат Буриев ва сардори даста Шодӣ Муродов. хуб, умедворам ки бозӣ ҷолиб хоҳад буд ва қоидаҳои бозиро медонед ва ман шарти аз ҳама асосии ин бозиро такрор мекунам ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. ва мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. марамад рақами саволи навбатиро маълум кунед. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. хуб, онро дар баъзе минтақаҳо берун аз кишвари мо низ ҳамчунин бо номҳои гуногун мешиносанд. баъзеҳо онро риши бобо низ меноманд, баъзеҳо номҳои дигарро ба ин чиз, ба ин чизе ки кӯдакҳо бештар таваҷҷӯҳ доранд нисбат медиҳанд. ва бояд гуфт ки ин ном ҳанӯз дар асри 16 дар итолиё пайдо шуда буда. аммо мошин барои истеҳсоли он чиз ё таҷҳизот барои истеҳсоли он чиз хуб бо кӯшишҳои Моррисон ва Вартон соли 1897 пайдо шудааст. хуб, шумо гӯед ки мо онро чӣ мегӯем ё кӯдакони мо онро чӣ мегӯянд? масалан дар кишварҳои дигар он ҳамчун риши бобо маълум аст ва он ҳамчун хуб онро ҳамчун абрҳои ширин ҳам меноманд. хуб пайдо шуда дар итолиё таҷҳизот барои он соли 1897 бо кӯшишҳои Моррисон ва Вартон пайдо шудааст. гап сари чӣ меравад? мо онро чӣ мегӯем ё кӯдакони мо онро чӣ мегӯянд? муҳтарам равӣ даста ба хулоса омад ки бе истифода аз вақт ба савол ҷавоб медиҳед. он вақт як дақиқа вақти иловагӣ мегиред. маромад. ба савол Сабрина ҷавоб медиҳед. маромад Сабрина. мо чунин фикр кардем ки шояд ин пахтақан бошад, зеро ки аз рӯи аломатҳо ба абрҳои сафеди ширин монанд ҳастанд. риши бобо гуфти гапҳо. риши бобои барфӣ. боятон ҳаст кай амин чида хӯрда будед? Сабрина. ба наздикӣ. ба наздикӣ. гумон мекунам ки на танҳо кӯдакон дӯст медоранд. хуб, ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. аз таҷҳизоти яхдон шумо ҳамагӣ яктоӣ ва дутоӣ шояд дар хона доред ва шумо медонед ки вақте ки дари онро кушодем ба он ҷо ворид мешавад ҳавои мӯътадил ё ҳавои гарм
аз хона ё аз намедонам ҷое ки гузошта шудааст ва ҳавои сард чӣ ба берун меояд. мисли он ки дар як спектакл буд ва дари яхдонро мекушанд ва наздики он мешинанд ва мегӯянд ки биё иҷо мешинем ва салқин аст. убайдулло раҷабов бозӣ карда буд агар боятон бошад. мисли ҳамин ин принсипи ин яхдон аст. вақте ки дари онро кушоден ҳавои сард берун ба қавле хориҷ мешавад ва ҳавои гарм баръакс ворид мешавад ба дохили он ва баъзан барои ҳамин яхҳои он об мешаванд ва характеристикаҳои истифодаи онро камакак тағйир медиҳад. яъне баъзе ҳолатҳои дигарам бо об шудани яхҳои дохили яхдон ба миён меояд. хуб ана ҳамин чиро чӣ хел бартараф кардан мумкин аст? яъне чӣ кор кардан мумкин аст ки ҳамин ҳолат рух надиҳад? яъне ҳавои сарду гарме ки инҷо гуфтем, ки ҳавои гарм ворид мешавад, ҳавои сард берун мешавад. чӣ кор бояд кард ки ҳамин ҳолат аз миён биравад? марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед. яхдона пушта мегузорем. Тамом. Дигар вариант, якм вариант тамом дар яхдона дар ҷои хунук мегузорем. ممکن حرارتش هم یه وریانت چی بود؟ яхдона ҷои чида мегузорем. جای خونگی داریم. سه وریانت هنگامی در روی یخدون چی کردن یخدون خاموش میکنیم کشودن айра вақте ки тозааш و کار мекунанд نکردن او نمیشود یخوش باید چی دیگه است که یخدان خودش هم خیلی اتوماتیک است که وقتی هوا گرم شد کار نمیکنه که وقتی خنک شد کار نمیکنه وقتی باید شد نه همین یخدونای حاضر مثال خچونات میکشن وقتی هوا خنک شد برای که یخ آب نشه پس این کار کنه مقصد یخدان در جای معتدل مونده کرده نه هوا خنک یخدان کار نمیکنه дуюм варианти яки яхдона хомӯш кардан дар кор якум вариант яки дар шудан дар кор нест сеюмиш дар ҷои хунук гузоштан. سهمش چی؟ یا در اطراف شگون چی بود؟ не барои ки принсипи яхдонам дар ҷои чӣ وقتی мегузорам. در شدن یخدون خاموش کردن نه هر با وقتی як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роӣ эҳтимолан ба андешаи мо ҳамин варианти ягона шуда метавонад ки барои ҳамин ҳодиса ба амал наомадан набояд дари ӯро кушоем. хуб яъне бояд дари онро накушод. ин ҷавоба қабул мекунем. агар кадом як ҷавоби масалан ки дили шумо аз он пуртар бошад набошад, агар мо ин ҷавоба қабул мекунем ман як вариант илова кунам. илова кани барои ки раванди ки ҳамон обшавиш ба амал набиёд мумкин дар хона об гузоштан. дар куҷо об гузоштан? дар ҳамон назди яхдон дар дохили яхдон дар берун барои об гузоштан. об гузоштан. хуб ҳатто агар ҳарду ҷавобам қабул кунем нодуруст аст. бале шумо ворид шуден охирон бор ба супермаркето ворид шуден? не баётон биёрен ворид шуден ва он ҷо масалан маҳсулоти моҳӣ, баъзе маҳсулоти ҳасибӣ дар чӣ гуна яхдонҳо гузошта шудааст? дар миёни ҳамон мағозаҳо гузошта шуда яхдонҳои калон чӣ гунаанд онҳо? шишагӣ яхдонҳои чӣ хелиянд? шишагӣ болошон чӣ аст охир? чӣ дорад? шиша надорад ягон чиз. яъне яхдон аст болош кушодааст. агар ҳамон дар аз боло бошад, яъне яхдонҳои махсус агар супермаркето ворид шавен, ин ҳавои сардӣ ки камакак вазнинтар ки ҳаст, поён мест. бале дар поён меистад ва бубинед баъзе маҳсулоти моҳӣ ин чиз гузошта шудааст дар яхдон, вале болош пӯшидагӣ нест. яъне варианти аз ҳама беҳтарин ҳамин аст ки дари он аз боло бояд бошад. яъне ки ҳамон принсипе ки оли шумо дар мағозаҳои калон дар супермаркетҳо мебинед. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. худи вайрон кардани ҳамон девори Берлин як рамз буд ва як нишона аз анҷоми ҷанги сард. хуб соли 1990 дар яке аз шаҳракҳои амрикоӣ бо номи
фултон як муҷассама гузошта шуд аз блокҳои ҳамон девор, яъне аз пораҳои ҳамон девор буд. Девори Берлин. шумо баъд як дақиқа бигӯед ки муаллифи ҳамин тарҳ набераи кӣ буд? яъне аввал ва охири ин ба қавли ҷанги сард, яъне худи оғози он ва чапа шудани ин девор ва пайдо шудани ин муҷассама дар ин шаҳри амрикоӣ ба онҳо вобаста аст. яъне муаллифи ҳамин тарҳи муҷассама аз пораҳои он девор набераи кӣ буд? як дақиқа вақт дорем барои фикр кардан. агар хоҳед ки беистифодаи вақт марамат пешниҳод кунед. вақта истифода мекунем муҳтарам. марамат як дақиқа вақт фикр девори кунед. Берлин баъд аз нутқи Уинстон Черчилл сохта шуд. девор аз байнбурдаги Ҳелмут Кол аст. дар савол омада ки Набераи ки? вобастагӣ дорад. Набераи ҳамон ки? муҷассамае ки ай пораҳои девора ки сохта набераи ки гуфтан Набераи Уинстон Черчилл боша. Аҳа. ин варианти ма. муаллиф ба девор не зан надошт. дахл надорад. баъди Гитлер ва Берлин шаҳр Набераи Черчилл. бо ташаббуси ки сохта шудагӣ буда девор аз тарафи Иттиҳоди шӯравӣ шуд. баъд аз суханронӣ ки мешавад? Черчилл мешавад. Черчилл девор шуд. вай Черчилл Черчилл сарвазири Британия, сарвазири Британия буд. ана гап дар бораи чӣ меравадан Лондон меравадан муҷассама дар Лондон дар фултони амрико мешавад. амрико Черчилл аз куҷо буд Черчилл аз Британия. мантиқан туғрӣ мегирад набераш не мантиқан туғрӣ намегирад ну ҳозир я дақиқа ба инҷа чӣ дар ҳам суол масалан як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роид ба хулосаи умумии дастаи мо ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. марамат Дилшод. мумкин ки он деворе ки бевосита дар фултон бунёд карда шуда бошад девор набуд он ҷо. ҳамон муҷассама як муҷассама аз пораҳои ҳамон девор буд, аз тахтасангҳои девор. мумкин аз ҷониби наберае ки аз шахсҳои машҳури асри 20 бевосита набераи Уинстон Черчилл боша. Черчилл? албатта Черчилл ба Британия иртибот дошт ё ба Амрико? барои он ки маҳз оғозшавии ҷанги сард дар ташкилшавии ду низоми яъне ки тақсимоти ду Берлин дигар яке аз шахсони саҳмдор Уинстон Черчилл ба ҳисоб мерафт. шумо дар назар доред ҳамон суханронии ки суханронии фултон мегӯянд, не? девор дар хуб аст назди вале донишҷӯёни як коллеҷи дар барои он ки фултон. маҳз баъд аз суханронии ҳамин Уинстон Черчилл дар ҳамон фултон ҷанги сард оғоз шуд. ва фикр девор мекунед ки хуб аст муаллифи вале ҳамон тарҳ бозам дар дар ҳамон ҳамон ҷо- шаҳрак набераи Черчилл аст. шумо бо ҳамин ном ошно ҳастен? Эдвин Сэндис ошно нестен, не? яъне ҷавоби шумо ҳамин аст. ҳамин албатта дигар вариант надорад. хуб, Эдвин Сэндис ин набераи Черчилл аст. бале. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. писарча аз падараш мепурсад ки рост аст ки падарҳо аз писарҳо маълумоти зиёдтар доранд, чизи бисёртара медонанд, дониши зиёдтар доранд? падар ё мегӯяд ки бале. ва баъд писарча савол медиҳад ки ҳамин мошини буғиро кӣ сохтааст? падараш ҷавоб медиҳад ки Ҷеймс Уатт. саволи навбатии ин кӯдак чӣ буд? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. ҷеймс ва дигар чиз ихтироъ кардаги мошинаи буғия ки ихтироъ кардаги мумкин савол дад ки пас фалони ки буд? мошинаи буғӣ ба фикри ман ҷеймс ватт инҷа шиддат мешавад. ватт нишондиҳандаи шиддат аст. 220 ватт мегӯяд. мешавад ки наход наход ё ки масалан ман дар дигар ҷо хонда будам нодуруст аст мумкин гӯяд. барои ин ки мошинаи буғӣ ба фикри ман диқ аст. ин вариант аст.
ну барои ки ват худаш вая ват нишонияш шиддат аст масалан ин ват чи буғ шаш буғ занҷир электрикия ват ба фикр ихтиро карда буд ду мошини электрикия ки ихтиро карда буд буғи мошини буғир ҳамун чи тепловози паровоз ҳамин чи ки ихтиро кардаги бай дар хотирам не ки гап дар бораи ӯ олим намерад гап дар бораи ки саволи дуюм чӣ мешавад не инҷа кӯдак ягон чизи га падарашон мегӯ ки мақсад шумо аммо дона кӯдак дуюм гапш Ё, мақсад мепурсад ки кӯдак дуюм гап баръакс писаро аз падаро дона як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? умедворам ки савола шумо фаҳмидин. аммо як дақиқа дорем як дақиқа вақти иловагӣ доред. бале аморо истифода кинем муҳтарам марамат, ман савола такрор мекунам ва шумо як дақиқа вақти иловагиро истифода кунед. тасаввур кунед, кӯдак, барои мисол мегирем ки ин ҳодиса дар Англия сурат мегирад. кӯдак аз падараш мепурсад ки рост аст ки падарҳо аз фарзандо дониши зиёдтар доранд, маълумоти зиёдтар доранд, иттилои бисёртар доранд, саводи хубтар доранд. падараш мегӯяд ки бале. кӯдак савол медиҳад ки ҳамин мошини буғиро кӣ сохтааст? падараш ҷавоб медиҳад ки Ҷеймс Ватт. саволи навбатии кӯдак чӣ мешавад? чӣ савол медиҳад кӯдак? марамад, як дақиқа вақти иловагӣ фикр кунед. нумая бош фикр нагум кӯдак мегӯяд ки не кӯдакҳо аз падару маълумот зиёд доранд зеро мошини чиро ба фикр савол бо савол мед дуюм ҷумла саволӣ мешавад ҷумла бояд баъди саволӣ ҳамин савол бо чӣ савол пас мекард Ҷеймс Форд кист пас Ҷеймс Форд ё ки амн хеле мешавад ё ки наход ё ки Наход. анви амин хеле савол мешавад ёки ани барое ки иҷа мусобиқа байни падару писар афтиса дар чӣ гӯё ки о дар чен кардани савол ноки но мешавад ки бигӯяд ки наход наход як бовар надорам ёки наход пас Ҷеймс Форд кист ихе савол мекунад Генри Форд Генрих Форд нақси не мошин ба фикр дар форда Амрико чи и буғи дигара мошини буғи дигара бай дигара не ҳамира пешниҳод кунед ҳамира пешниҳод кунем бигем ки наход як дақиқа вақти иловагии шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роҳӣ ба ин савол Дилшод Ниёзов ҷавоб медиҳад. марамат, Дилшод. ҷаноби ровӣ, дар натиҷаи фикрронии гурӯҳи мо ба хулоса омадем ки инҷо мумкин тифл гӯяд калима истифода барад калимаи наход ё ин ки кӯдак наход. дуюми саволе ки медиҳад наход гуфтаем ки ягон ба таърих аҷоиб зеро то ҷое мо медонем мумкин падар аз сабабе ки ба савол ҷавоби дуруст надошт ва барое ки дар назди тифл ин чизи худашро ошкор накунад як номеро гуфт мумкин ихтирокори ё ин ки бевосита ҳамин мошинҳои буғӣ ё ин ки баъдтар тепловозу паровозҳо дигар нафар буд ки ӯро худ тифл медонист. шумо худи савола фаҳмидин? Дилшод, метавонед як бор савола такрор кунед? кӯдаке аз падари худ пурсид писарҳо доно ҳастанд ё ин ки падарҳо? на ин тавр набуд ва маълум мешавад ки шумо савола нафаҳмидин ва ман бо як бори дигар такрор мекунам. кӯдак аз падараш мепурсад ки рост аст ки ҳамин падарҳо аз писарҳо донотаранд, босаводтаранд, маълумоти зиёд доранд. падараш мегӯяд ки бале. ва баъд ин кӯдак савол медиҳад ки ҳамин мошинҳои буғиро кӣ ихтироъ кардааст? падараш мегӯяд ки Ҷеймс Ватт. саволи навбатии кӯдак чӣ мешавад? яъне рост нест мегӯяд. рост нест мегӯяд. яъне шумо фикратонро иваз кардед, не? рост нест мегӯяд. хуб, ана ҳамин ҷавоб дар қатори ҷавоби дигаратон бале нодуруст аст. фарзандон дар хурдсолӣ саволҳои хеле зиёд медиҳанд ва онҳое ки кӯдакони хурдсол доранд 4, 5, 6, 7, 8, 9 сола ино медонанд ки ба саволҳои зиёд ҳатман бояд ҷавоб дид. вақте ки кӯдак мепурсад ки рост аст ки падарҳо дониши зиёд доранд, маълумоти зиёд доранд, саводи зиёд доранд, падараш мегӯяд ки бале. писар мепурсад ки худи мошинҳои буғиро кӣ ихтироъ кардааст? мегӯяд ки Ҷеймс Ватт. саволи навбатии кӯдак мешавад ки пас чаро падари ӯ инро ихтироъ накард?
یعنی وقتی که بگن падараш ки ба ақл падарҳо донотар ки бошанд доне ки дониши зиёдтар дошта бошанд. хуб ин албатта як саволи кӯдакона аст ки фикр мекунам ҳам ҷолиб аст ва ҳам дидем ки бисёр душвор ҳам будааст ки шумо наёфтен ҷавобро. саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт басковский комсомолец навишта буд, ин аввали солҳои 80 буда ки роҳбарияти ҳастанд ки қариб буда ки хрюшаро аз телевизион ҷавоб бидиҳад. шумо афсонаи хурдтаракҳоро тамошо мекардед, не? ва ин персонажа мешиносед. бале қариб буда ки ӯро ҷавоб бидиҳад ва саволаш ин буда ки мегуфтанд ки ӯ ҳамон корро намекунад. хуб дигаро ин корро анҷом медиҳанд. шумо гӯед ки кадом корро ӯ анҷом намедод ки қариб буд ки аз экранҳо ӯро ба қавле ҷавоб медоданд. ин як персонаж аст ва дар афсонаҳо истифода бурда мешуд. хрюша ва ина кӯдакони он замонҳо бисёр хуб медонанд ва ҳолиам медонанд. хуб чӣ корро ӯ анҷом дода наметавонист, чӣ корро намекард ки бо ин баҳона ӯро ҷавоб дода намеданд? марҳамат фикр кунед. хрушана у хирсаки асал мехӯрад дар як ҷангалам ку қати хари ки думуш мекана ҳамаро медонӣ мехӯш мезанад персонажи крокодил ва не хруша хирсаки ки я ҳаёт миёд мехӯрад ку шумо байнобайд бигӯен ки ба дасти дорашон мекунанд ку ам хеле ной як кас афо мисар ба дасти дорашон мекунанд ам хеле асал гирифтан аммо овози хрушара худа намекунам мумкин барои бабини кадан дар кунай ку намекунад гап дар бораи ӯро сакин намекунам асал орҳо дигаро мекунанд вай намекунад гуфтаст. ё овози орҳо асал гирифтан наметавонад ёшон шунакан асал намекунам хотирам нест вай мултфилм набуд шоми чиз ку пеш аз хобравӣ барои кӯдакон нишон медиҳад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. муҳтарам роӣ гумон мекунам ки аз байни ҳама нафароне ки дар инҷо шитагиянд фақат ман бо хрюша шинос ҳастам. ба хотире ки насли мо ҳамон персонажҳоро нағз мешунем. лухтакҳое ҳастанд ки ба даст идора карда мешаванд. шояд ки амин гап дар бораи мижазани ӯ наметавонист гуфтан. шодӣ марҳамат. гап дар бораи амин миҷазанӣ меравад. миҷазанӣ меравад. ва ин масъалаи бисёр ҷиддӣ аст ба назартон шодӣ? барои ҳама медонанд ку лухтак нафарони эҳсосӣ ва хурдтаракон ин бисёр бо диққат тамошо мекунанд. ин чизи муҳим аст. мисло ки як вақт дар канада як муаллимаро аз кор ҷавоб дода буданд. медонед ба хотири чӣ? ба хотире ки ӯ ба кӯдакон гуфтааст ки бобои барфӣ вуҷуд надорад. бале. бале. ин ҳамон стереотипе ки дар чӣ ҳаст ҳамура хуб миҷа задан. хуб ана ҳамин ҷавоб комилан дуруст аст. фақат баҳона ин буд ки ӯ миҷа зада наметавонист ва ин барои кӯдакон бисёр муҳим буд ва акнун кӯшиш мекарданд ки то ҳадди имкон кӯдакон ба онҳо бовар кунанд. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт миёни тимҳои футболи наврасони итолиёӣ бозӣ сурат мегирад миёни ду тим ва бозӣ бо фарқи 27 тӯб анҷом меёбад.
хуб баъд ин бозӣ мураббӣ яъне ки аз мақом сабук дӯш мешавад. хуб гӯед ки ин мураббиро барои чӣ аз кор ҷавоб доданд? чӣ сабаб оварданд ва ӯро аз кор ҷавоб доданд? яъне мураббии яке аз ин тимҳоро миёни ду тим бозӣ сурат гирифт ва бозӣ бо фарқи 27 туб ба охир расид ва мураббии яке аз тимҳоро аз кор ҷавоб доданд. сабаб чӣ буд? чӣ гуфтанд? марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед. биё Фаридун, футболи наврасо ҳамчун мутахассис биё. Фаридун, ما فهمیده Давай. که میره فوتبال биё берсе ما درسه ما عمیق هم نه برای که آدمی که مثلا بود دیده که همون که پسیکولوژی هم بوده که بود دیده که تاثیر میرسونه مثلا 27 برای چی چون اوه هورمون نکرده میگه هورمون نکرده بود دیده پسیکولوژی هم بوده که تاثیر مثلا در ایتالیا برای کودکان سخت مثبت میکنه خیلی چیزش дар масъалаи рушди шахсияташ психология. پسیکولوژی بوده بعد در فوتبال ایتالیا خیلی شوتی بنان نمیشه. او فوتبال دیفاع کردن. دیفاع کرونا هم و کودکان وایرون کردن قاعده فوتبال با فکرم статьяш шуд яъне من فهمیدم برای پیروزی کردن برای پیروز فوتبال اومدن قدیما نیست اینم سال 2017 18 شده بودی بازی فوتبال بله برای تو نه خریدی ختمه در جهان هم خون як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? محترم روی ما در نتیجه فکرانی به خلاصه آمدیم که از یاد است. اینجا همون مربی که از وظیفه سبکدوش کرده می شود در تیم همون با حساب 27-0 غلبه به دست می آورد و چنان ما میدونیم در ایتالیا بیشتر فوتبال ایتالیا فوتبال دفاع کارانه است. در اونجا نه اونقدر با حساب بزرگ نتیجه به قید گرفته می شوند و برای سبب اساسی سبکدوش کردن سرمربی در اون بود که این فوتبال نورسان بود و این نتیجه می توانست که به دسته رقیب به پسیکولوژی اونها تاثیر منفی رساند. سرمربی غالب است. بله با همین سبب سرمربی غالب را از وظیفه چیکار نکردن؟ به خاطر احترام نکردن همون رقیب. ҷавоб комилан дуруст аст ва ӯро бо ҳамин сабаб аз кор пеш карданд ки ба хотири эҳтиром накардани рақиб, яъне бо ҳисоби 3-4-5 бурд кардан мумкин аст, аммо бо фарқи 27 гол ин аллакай беэҳтиромӣ нисбат ба тими рақиб дониста шуда буд он вақт ва ин мураббиро ҷавоб дода буданд. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як донишманде дар китоби худ гуфтааст ки барои ёд гирифтани он ё омӯхтани он монанд аст ба он ки шумо бо дасти чап кӯҳро тела медиҳед ва бо дасти рост гӯё ки аз думи паланг медоред. яъне омӯхтани он ё истифодаи он монанд аст ба он ки шумо бо як даст гӯё кӯҳро тела медиҳед ва бо дасти дигар гӯё ки аз думи паланг медоред. ӯ чиро дар назар дошт? дар кадом ҳолат ҳамин гуфтаи ин донишманд ба қавле ба воқеият наздик мешавад? кадом ҳолат аст ин? чӣ ҳолата дар назар дошт? вариант як камонварӣ. якум вариант камонварӣ. кӯҳро тела медиҳи бо дасти чап. не камонварӣ не واسه کشو مسئله تا شدی در دست چپ در دست راست چی نه نه шамшераку чӣ мекунад фиқаван мамилият байд فکر کنم کم тугрия чавон тугрия
камонварӣ آره که گوش کن میکشه фурқат худ ҷавоб رنگ мед کو میشه فهمیدی یک دست کتکو تلا میتی биё биё шарте то охира шарте биё тра гӯш نمیگه کامواری میگه کامواری اون جوش شهر نیست نه بس شردش و آسونه شردش دیگه مثل نو روز گار دسته راست میزنش و شهر دادن شش رو به فشار میده غیر از این باز چی یا واریا دیگه بهشون آدم خوشی мешавад амин камонвариро варианти нест аст не آخه گوش کن دو وریانت آیا میکنه نه کو تلا کام بوده میتی باشه، نه نه کو تلا میتی این باید بعد بدون بالا همون نایزه شایکو آیا میکشه بدون بالا پلنگ آیا در از دارو فهمیدی як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста муҳтарам роӣ ба ин савол фурқат буриф ҷавоб медиҳад марамат ҷаноби ровӣ ба фикри дастаи мо ин камонварӣ мебошад намуди варзиши камонварӣ хуб яъне метавонед ишора кунед нишон диҳед ки чӣ хел ҳастин чӣ ҳастин чиро дар назар дорад ин донишманд чиро дар назар дорад гӯё ки монанд аст гуфтааст ба он ки шумо бо як даст кӯро тела медиҳед ва бо дасти дигар аз думи шер ё аз думи паланг мекашед касе ки якум бор ба камонварӣ машғул мешавад ҳамун тела додани ҳамун камону ҳамун шиша гап кашида сар ин задан аст ки бисёр мушкил аст агар шумо 100 солам камонвар бошед бояд ин корро анҷом диҳед охир бояд якеро фишор бидед дига шод сӯи худатон бикашед дига ин принсипаш ҳамин аст камонварӣ тамом вариант алиш намешад камонварӣ аст комилан дуруст саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба саволе ки муаллифи он Фаррух Валиев аст аз ноҳияи Тимур Малик. савол чунин аст ки дар рӯси қадим як вақт ҳамин гуна ақида вуҷуд дошт ва шояд ҳолеам бошад ки кӯдаконро то вақте ки гап заданро ёд намегирифтанд як намуд хӯрок намедоданд яъне ба кӯдакон то вақте ки гапзаниро ёд намегирифтанд як намуди ғизоро намедоданд барои он ки фикр мекарданд ки агар он намуди ғизоро барояш бидиҳанд шояд ӯ дигар гап зада натавонад ё ҳамин гуна боварӣ доштанд шумо гӯед ки чӣ намедоданд ба кӯдак як вақт дар рӯси қадим як дақиқа вақт барои фикр кардан аст маромад фикр кунед кӯдакони рӯсо чӣ мекунанд дар рӯси қадим забон ғизо мерад албатта ка дар бораи ғизо рафта не ну вариант аст метавонад ғизо бошад не ки чизе вобаста ба бовариҳо мешавад ба хурофото ба чиз албатта наитан вақте не то гап задан шудаш майда не гӯшти не худ ну бояд майда бачи нигоҳ кунед мақсади ҷиҳат дар рӯси қадим гуфтагӣ ба кӯдакон ҳамун чизе намедонанд ки гапзанӣ ёд намегиранд ба фикр ман забон намедонад ки бо забон мехӯрад ки забон ихел дигар вариант бубурай забон ку дигар вариант табин ки ана вариант каша гуфт гап дар бораи ғизо кӯдак чӣ хӯёни шир ҳамин шир туғ нест ғизо ғизо як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад кӣ ба савол ҷавоб медиҳад хоҳиш дорам ки камтарак ба савол равшанӣ андозед дар рӯси қадим волидон ба кӯдакашон як ғизоро намедоданд як чиза намедоданд ҳамон чиза шумо ҳам дӯст медоред мехӯред ба фарзандотон медиҳед албатта хуб вале онҳо намедоданд мегуфтанд ки агар бидем шояд гап зада натавонад ҳамин хел боварӣ доштанд шояд ин ягон асоси илмиву воқеӣ надошт вале ба ҳар сурат дар доираи бовариҳои мардум буд бозам дар рӯси қадим ва кӯшиш мекарданд ки ба кӯдакашон то вақте ки гапзаниро меомӯзад ҳамон ғизоро надиҳанд ҳамон чиро надиҳанд ширини шоколад вариант шоколад ширинӣ бале дар маҷмӯъ ширинӣ иҷоба қабул кунам бале гап зада наметавонад бад чаро ба кӯдакони имрӯзи қадр ширинӣ зиёд медиҳанд кӯдакон барои ки кам гап занад
نه در روز قدیم چنین عقیده داشتن که مقصد شیرینی یکی از محصولاتی است که باعث که ممکن است این در چی در عقیده اونها چنین بود که هنگامی که بعد کودک دادن شیرینی خصوصا شکلات اون اینجا باید یک کلیچه اون کلیچه را شما پیدا کنین شما باید بعضی نمادهای غذایی بسیار خوشمزه را پیش رو بیارین و فکر کنید که چرا چرا مثلا برنج نگفته است چرا مثلا نمیدونم خب گوشت گوسفند و چرا چیزی دیگر نگفتن خب جواب شما چی است شیرینی و شیربرنج این جواب شما نادرست است اینجا گپ درباره ماهی میرود ماهی و اونا فکر میکردن که اگر ماهی را بدین گویا که همون مصرعایی که صد چوب زنی فیغان ندارد شاید همین چیزا پیش رو می آوردن و فکر میکردن که اگر براشون گوشت ماهی بدین شاید کودکا گپ زنه نتوانند саволи рақами 7 таваҷҷӯҳ кунед ба савол маҷаллаи вакруг света навишта буд ки як вақт малоҳони ҳолландӣ хуб баъзе боҷу пардохтҳои бандарро ё андозҳоро дар бандар бо ҳамон чиз ҳисобӣ мекарданд бо ҳамон чизе ки гирдашакл буд ва мавриди таваҷҷӯҳам буд бо чӣ баъзе андозу пардохтҳоро малоҳон аз ҳолланд ҳисобӣ мекарданд ё баробар мекарданд савол фаҳмост марамат як дақиқа вақт фикр кунед این جزیره است اونجا میتونم چی باشد راکوشکا میکنی تو فراس چی باشه فراس اون چیزایی در چی میستم در قاری خیلی بحر داری اوان تو در اوایکو پشت سنگ در تکی اوایکو صدف هم دا میتونم شکل صدف یا وریانت تست وارد شو گفتم اگر تخته سنگ پوشتم شده میتونم گرد شکل گرد شکل باشه ممکن تیلا باشه تنگای تیلا تنگای تیلا هم گرد شکل از کجا میوان اگر که بیوان و یا راهزنو میرون کالانسکی سیر نه اینجا بسیاری як даха вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад محترم روی با این Sabrina Maramat. خیلی جواب میده сабрина марамат شاید این پنیر باشد زیرا голландский сир بسیار مشهور است панири ҳолландӣ бисёр машҳур аст بله شاید انداز را با همان چیز پرداخت میکردند که بسیار خوشمزه بود مورد توجه همه панири ҳолландӣ بله хуб шоди бисёр дуруст мекунем ки шумо дар гурӯҳтон як бонура як хонума як хоҳара мегирем ки ба саволҳои ғизову ин чизо ҷавоб меёбад ҷавоб дуруст аст муборак бошад бозӣ ба охир расид ва ман фикр мекунам ки бисёр ҷолибам буд мо саволҳои дурусти шуморо саволҳои ҷолиби шуморо интизор ҳастем шумо почтаи моро дар экранҳои худ мебинед метавонед онҷо бифиристед фақат бисёр хоҳиш мекунам ки саволҳо ҷолиб бошанд такрорӣ набошанд хуб шумо ҳатман ҷавобро бинависед камакак маълумотро дар ихтиёри мо гузорен хуб ё пайвандҳо ё ссилкаҳоро ки мо бо ворид шудан ба он ҷо маълумоти бештар бигирем ва ин маълумотро бисанҷем хулоса он вақт ҷавоби шумо ё дурусттараш саволи шумо албатта мавриди истифода қарор мегирад хуб ин тим ном дошт онлайн ва дар ин мавсим фикр мекунем ки ин мавсима бо як ҳисоби хуб шурӯъ кардан ва дар идома низ фикр мекунам бозиҳояшон ҷолиб хоҳад буд
то барномаи дигар субҳон ҷалилов будам. комёбу муваффақ бошед.